салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. бародарон ва хоҳароне ки ба интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ сару кор доранд, умуман ҳар касе ки расм ё навореро паҳн мекунад, хоб ба сабаби лайк мондан, хоб ба комментарӣ навиштан, ё паделитсия мекунад, ё ба ҳар сурате ки расму навор паҳн мекунад. хоб канали худша дора паҳн мекунад. умуман блогерҳоро ман дар назар дорам, занҳо ва мардҳои блогерро дар назар дорам. ба ҳамаи шумо ду суол дорам. суоли якум ие ки оё шумо мехоҳед ки дар номаи аъмоли шумо баъд аз мурдантун ҳам гуноҳ сабт шавад? дуввум суол. суоли дуввум ие ки оё ин ҳама расму наворҳое ки шумо паҳн мекунед, оё як бор ҳам худта суол кардӣ ки аз ин расму наворе ки ман паҳнш мекунам аллоҳ розӣ мешавад ё ки шайтон розӣ мешавад? ҳамин суолро як бор худта бите. ин ду суол буд. умедвор ҳастам ки бо фикр кардан дар ин ду суол инсон ба худ мебиёяд. барои ҳамин бародарҳо ва хоҳарҳои блогер ман гуфтанӣ ҳастам ки ин ҳама расму наворҳое ки шумо паҳн мекунед баъд аз маргтун ҳам боқӣ мемонад. баъд аз марги шумо боқӣ мемонад. пас агар ин расму наворҳое ки шумо паҳн мекунед панду насиҳат бошад, аҳкому масоили динӣ бошад, кӯмак кардан ба як камбағалу бечора бошад, хушо ба ҳоли шумо ки баъд аз марг ҳам дар номаи аъмоли шумо некӣ навишта мешавад. ваилло агар худои нахоста ин расму наворҳое ки шумо паҳн мекунед дар ӯ беобрӯ кардани дигаро бошад, дашному ҳақорати фаҳш бошад, занони беҳиҷобу нимбараҳнаву луч бошад, алъаёзу биллоҳ, баъд аз марг ҳам дар номаи аъмоли шумо гуноҳ сабт мешавад. ҳамира ягон бор шумо фикр кардеё ки не? ин суханҳоро ман аз пеши худам намегӯм. аллоҳи раббулаоламин мефармояд: инна наҳну нуҳйи лмавта ва нактубу ма қаддаму ва атҳараҳум. моем ки мурдагонро зинда мекунем ва менависем. инна наҳну нуҳйи лмавта ва нактубу ма қаддаму ва атҳараҳум. ва менависем ҳар он амали некубаде ки дар дунё карданд ва осори онро. осор гуфта як чизеро меган ки инсон баъд аз маргаш боқӣ мемонад. яъне агар ӯ осоре ки шумо боқӣ мегузоре, яъне ки ҳамун ё расму наворҳои шумо ҳаста ё ҳар амали некубаде ки шумо боқӣ мегузоре, ӯро осор меган. агар ин осори шумо баъд аз маргтун амалҳои нек боша, чизҳои хуб боша, дар номаи аъмоли шумо амалҳои неку солиҳ навишта мешавад. ҳоло он ки тибқи аҳодиси ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам инсон вақте ки мемира амалномаи ӯ қатъ мешавад, дар ӯ амали неку бад навишта намешавад, магар ин ки гуноҳони ҷория ва садақаҳои ҷория навишта мешавад. инра хуб ба ёд дошта бошед. мабодо баъд аз марги шумо ҳам дар номаи аъмоли шумо гуноҳ сабт шавад. алъаёзу биллоҳ. бародарон ва хоҳарони азиз, хуб ба ёд дошта бошед. вассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.